дар осорхонаи миллии Тоҷикистон бевосита бо супориши ҷаноби олӣ толори махсуси сикаҳо ташкил карда шуд, ки дар он сикаҳои гуногун аз давраҳои гуногуни таърихӣ, ки дар қаламрави Тоҷикистон сулолаҳо ҳукумат кардаанд, дар ин толор ҷамъ оварӣ шудаанд ва пешкаши тамошобинон гардиданд. агар мо ба таърихи пайдоиши сикаҳо назар афканем, дар қаламрави Тоҷикистон ин таърихи 2500 сола дорад. яке аз аввалинҳо ин ниёгони мо ҳохоманишиҳо буданд, ки бо номи худ сика зарб мезаданд ва сикаҳои шоҳони ҳохоманишӣ аз ҳудуди Тоҷикистон ба миқдори зиёд аз таркиби бозёфтаҳои хазинаи Амударё ба даст омаданд, аз ҳудуди қубодиёни имрӯза ва дар давраҳои гуногуни таърихӣ, давраҳои дигари сулолаҳо низ сикаҳои гуногун масалан ба миён омада буданд ва имрӯз дар осорхонаи миллии Тоҷикистон сикаҳои бешумор аз сулолаҳои Нуну Бохтарӣ, сикаҳо аз императории Кушониён ба таври васеъ дар намоиш гузошта шуданд. асосан ниёгони мо дар давраҳои қадим аз се намуд фулус сика зарб мезаданд. инҳо аз мис, нуқра ва тилло буданд ва бисёртар дар гардиш сикаҳои нуқрагӣ ва сикаҳои мисӣ роиҷ буданд. ва сикаҳо ҳар як шоҳ ки ба сари ҳокимият меомад бо номи худ сика зарб мезад. ва агар мо то пайдоиши сикаҳо назар афканем, муомилот тариқи моливазкунӣ сурат мегирифт, ки он хело ҳам душвор буд ва ба вуҷуд омадани ҳунари сикасозӣ ва муомилоти пулӣ тараққиёт, тиҷорат, иқтисодиёт хеле рушд кард. ва чӣ хеле ёдовар шудам, яке аз аввалинҳо ин ниёгони мо ҳохоманишиҳо буданд, ки дар таърихи инсоният баровардани сикаҳоро масалан роиҷ намуданд ва ҳар сулолае ки бар ҳокимият меомад аз номи худ сика зарб мезад. дар давраҳои қадим асосан дар сикаҳо нимрухи шоҳ ва дар пушти сика бошад он эзидҳо, он худоҳое ки парастиш мекарданд тасвир ёфта буданд. ва дар давраҳои минбаъда низ сикаҳо масалан рушд кард, тараққиёт ёфт. агар мо бо омадани ислом ва давлатҳои баъде, ки масалан агар замони Сомонионро диққат диҳем, дар ин давра бозам сикасозӣ хеле рушд намуд ва сикаҳои Сомониён зиёдтар сикаҳои нуқрагишон дар муомилот қарор доштанд. ва имрӯз аз қаламрави гуногуни масалан давлатҳои имрӯзаи Аврупо сикаҳои бешумори замони Сомониён ба даст омадаанд, ки ин гувоҳ аз он аст, ки масалан сикаҳои Сомониён, ин ниёгони мо дар ин қаламрав паҳн гардида буд. ва бисёр олимон низ ба он назаранд, ки имрӯза он нақше, ки имрӯз доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико иҷро мекунад, дар асрҳои 19 ин сикаҳои Сомониён ин нақшро иҷро мекард ва бисёртар дар қаламрави кишварҳои бешумор паҳн гардида буд. ва дар сикаҳои замони Сомониён асосан тасвир аз сикаҳо дур мешавад ва дар сикаҳо асосан оятҳои Қуръон ва номи шоҳ, санаи зарб задани сика ва заробхонаҳо дарҷ мегардиданд. ва минбаъд низ дар давраҳои дигари таърихӣ, дар давраи ба вуҷуд омадани дигар сулолаҳо низ дар қаламрави Тоҷикистон сикаҳои дигар сулолаҳо низ роиҷ буданд. ва имрӯз аз ҳудуди Тоҷикистон, қаламрави имрӯзаи Тоҷикистон дафинаҳои гуногуни сикаҳои сулолаҳои гуногун ба даст омаданд ва имрӯза мо дар осорхонаи миллии Тоҷикистон қисме аз онҳоро ба намоиш ба таври васеъ ба намоиш гузоштаем, ки ҳар як давра хусусият ва тафовутҳои фарқкунандаи худро дорад. ва дар замони соҳибистиқлолӣ низ назар афканем, бо вуҷуд омадани шароити мусоид ва вазъияти муносиб аз солҳои 1999 баровардани пулҳои миллӣ роиҷ гардид ва ин пулҳо бо номи Сомонӣ аз тарафи бонки миллӣ масалан бо номи Сомонӣ тасдиқ шуд ва ин пулҳо ба муомилот бароварда шуданд, ки дар пулҳои Сомонии мо асосан читавре ки ҳамагон медонанд шахсиятҳои барҷаста, шахсиятҳои таърихии халқи тоҷик ва ёдгориҳои таърихии Тоҷикистон акс ёфтаанд. ва имрӯз Сомонӣ ин муомилоти пули Тоҷикистон дар муомилот эътирофи хуб дорад ва эътироф мегардад ва имрӯз ҳам дар муомилот қарор дорад ва дар минтақа эътибори бузург дорад, ки ин нишона аз соҳибистиқлолӣ ва соҳибдавлатии миллати тоҷик мебошад. ва имрӯз ҳар як тамошобине, ки ба осорхонаи миллии Тоҷикистон қадам ранҷа мекунад, имконият дорад, ки аз муомилоти пулӣ аз сикаҳои давраҳои гуногуни таърихӣ, ба вуҷуд омадани сикаҳо аз давраҳои қадимтарин то комёбиҳои замони соҳибистиқлолӣ аз таърихи муомилоти пулии халқи тоҷик аз наздик ошноӣ пайдо намояд.